ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатӣ хубай. имрӯз ма шуморо бо порчае аз Эрон дар анами нуқтаи савдо шинос мекунам. Дар инҷа ҳам хӯрокворӣ ва ҳама намуд парфюмерия, косметика, химия, ҳама чӣ меёбем духтарако. Марамат то охира тамошо кунем. Ассалому алейкум тамошобинони азиз, созе нағзен саломатӣ хубай духтарако. имрӯз мехоҳам шуморо бо порчаи Эрон дар анами нуқтаи савдо шуморо шинос кунам. дар ин нуқтаи савдо шумо ҳам хӯрока, ҳам маҳсулотҳои шустушӯӣ, парфюмерия, инчунин ҳама намуд органайзерро ки истеҳсоли Эронай пайдо мекунен. нархошон беҳад нархҳои дастрасай хубай. ҳозир ворид мегардем, ма шуморо нишон медиҳам. ин нуқтаи савдо қарор дорад дар ориентиршон домпечат рӯ ба рӯи тарабхонаи Швили. марамат ворид мегардем, аз инҷа бо ма шуморо нишон медиҳам ки чӣ ҳастай, нархошон чандай. баъд инчунин аксия доранд тамошобино. рақамошонам мемонем дар рӯи экран. бинен чӣ хел як масоҳати зебо, мана ҳамаи чӣ доранд. бинен аз маҳсулотҳои косметикӣ сар карда бо хӯрокаву аксессуару дигару чизо. аз якта ба якта бо ма шумода аз наздик нишон медиҳам. краскаҳотон чандиян ё 35 сомон на оригинал. касоне ки краска мекуфтан Эрон тоза бо ино ҳамаш качествоошон гарантия дорад. мана чин намуде ки мебинен ҳастай ана ба таналникошон ҳам хел ҳамаш бори Эронай ба қисмеш ай дубая ҳам парфюмерияшон ҳам таналники ҳами парфюмерияу ҳами косметикаошон камеш аз дубая леки қисми асосӣ Эронай. мана бинен баъд инчунин духтарако муск мепирсанд. марамат муск 60 сомон оригиналаш. иҷода бо чанд намуд чай кадомаш дар кор айтона биёен ай пеш бинен худ чихе иҷода интихоб бисёрай. мана аз парфюмерия, тональник, духи, чизе ки хоҳен духтарако дар иҷа пайдо мекунен. мана ҳар намуд лосьону умывалкаву дигару чизо. инчунин аксессуарҳои хушрӯ дорана. аксессуаротон аз чанд сомон сар меша? аз 50 сомон сар мешава. сувенирошон духтаракоз бо дигар чизошонам нишон медиҳем. баъд ина хеле ҳавлои эронӣ ино 20 сомон будай. акция шидай. номшон чие? суҳон. мана ҳавлои эронӣ духтарако. нархаш 10 сомон. нами як контейнер 10 сомонай. иш чанд сомон? ишам 10 сомон. иш 20 сомон шудагай. акция шудагай. қабува як хушрӯвая контейнерча шоҳаняй тамошобино. марамад ина каседа дар корай биёен аксияи беҳтарин рафта истодай. омадай пеш бо хутон тамошо кунен, бинен ҳамаи чӣ доранд. ина баъд ҳама намуда умывалкаву очищаиш крему дигар чизо. ана баъд профессиональни краска бисёр салоно мекобананд намхе нуқтаи савдора. мана ирански тоза краскаҳои оригинал аз ин нуқтаи савдо метонен шумо пайдо кунен. ма рақамошонам мемонум. каседа дар кора бо маълумоти бештара аз хучон пайдо кунед. нигоҳ кунед. нархошонам нархҳои хубай дасти аввалай барое ки бора хучон мебиёранд. ина марамат ҳама чӣ доштияна иҷада. ира бинен туш, подводка, қалам, чизе ки дар корай. ана ина мудо ин тентая ё чанда? ё памадка. памадка чанда? ё 30 сомон. ина 30 сомон. диден духтарако якм сорт. ина бори оригинал каседа дар корай ҳатман биёен. ана ино чиян? ё паҷан қошим иҷотна дароз мекунад. ҳар хела сивритко аста ҳар хела ва яко будай диден. ина маскои хушрӯ ҳамаш аба чанд сум сар мешавад? 10 то 15. маскои Эрон тоза якм сорто аз 10 сомон то 15 сомон будай духтарако. мана марамат метавонен биёен бо ай пеш хутон тамошо кунен, бинен. намино ҳамаш Эрон тоза якм сортош ё чанд сомон? силикон 150 сар мешавад. барои рӯ? барои рӯ витамини рӯи доғ дора ва ҷои ҳама чида. ина витамино салоно ё духтарако ина касе барои уход мепирсен. ин ами нуқтаи савдода ҳамаи борошон оригиналай. биёен бо як бор хитон бинен. бисёр чизои ино дар ҳар ҷо нестай, камёфтай. фақат ан ами нуқтаи савдода метонен пайдо кунен. баъд ини зубнои пастора бинен барои кӯдакои қахшрӯчаяне ҳавасшон мекунад. кӯдако бо рисункора мебинанд. ё чанд сомон? ё 20 сомон. ина 20 сомон тамошобино. марамат биёен бо бинен. ҳамаш витамини рӯя. ина духтарако касе витамин мекофт.
حتما оригинало дар ана нуқтаи савдо ҳастай. Ё полиями фақат барои сухои кожа апаҷо. Сухои жир нида. Ина барои маршинка мековен духтарако, барои доғи рӯ, барои мисол мехоҳен сафед шавен, метавонед ами нуқтаи савдо биёен, барои рехтани мӯи сар, ҳамаи чи доред, на? Ҳамаи чи ҳаст ина аз парфюмерия оригинал, ҳамаи чи истеҳсоли Эрон дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. Баъд пудраҳошон хушрӯая. Ира бинен чӣ қадр пудраҳои хушрӯ дор. Пудраҳошон Эрону Дубай буда чанд сум сар мешава? Ай 60 сомон оригинал намарамад метавонен ҳар хела бо пачиё доштиян. Бо ино ҳамаш аксия мешава, арзон мекунан, метиянтона тамошо бинор. Ина диден чизе ки барои занҳо дар кор аз ин нуқтаи савдо метонен пайдо кунен. Инчунин ҳар хела сувениро мана порчаи Эрон дар Тоҷикистон тамошо бино марамат биёин тамошо кунен. ира бинен охи аз 50 сомон сар мешада. аз 50 сомон сувенирошон сар мешава. маҳсулотҳои шустушӯӣ ҳам дараҷа беҳад интихобш зиёдай. ина марамат биненда ҳама чӣ доран. Ино чиян? Ё тоҷа паҷон. Тоҷаниё барои ҳамаи либосоту ҳам кондитсионера дружда ҳам парашок. Чанд сума? 80 сом. Ябо бобуша касия паҷон. Гавс хушрӯва 80 сомон. И селетрая? Селетрая оригинала якташ ба фикрам хеле мебара. 2 моҳ 3 моҳ қариб мебара. Мана 2 моҳ 3 моҳ мебурда як донаш. 80 сомон селетраш. Ина бинед даместисои оригинал ҳамаи чи доран. Ина бо биёен хитон бинед. Баъд мада чи махул шид медонам подписчикои маям ҳамин чизора беҳад дӯст медоран. марамад нигоҳ кунед ҳар хела органайзер, ҳар хела баничкоҳо ҳастай. Ина гӯш кунед. нархи инами 4 та дора шишагиам бо кухнида аҷоиб хушрӯ мемонен мешава хушрӯ метова. И чанд сумай 4 тагаш? 80 сом. ира бинен охи духтарако чӣ хе фасонакан 80 сомон. Ай калонаш чи? Калонашон паҷон скидка кати 70 сом. Ва духтаракои калонша бинен сетта дора шишаги ай бо скидка рафтестай 75 сомон. ина марамат каседа дар корай биёен ба барои намихе ҳар хела спеси гирифтан 6 дона дорая пачкада 25 сомон. ина бинен шишагиян аҷоиб хушрӯча ҳатман омада бо айпеш хитон тамошо кунен. ина инако чанд суман? И барои чи ай? ина нигоҳ ира бинен охи духтарако ино 6 сомон оҳаниян фасонаки хушрӯвак хулас бо биёин айпеш хитон бинен. ира бинен ҳар чизако ҳастай. инчунин хӯрока низ меёбен дар иҷа. мана чипсои Эрон дорану дигар ози ман нишон метавам. аввал бандикора нишон тем. гӯш кунен духтарако сета дора барои мисол донагӣ намхай бандико мекобан 45 сомон шишагиай сета дора як пачкада. ана инаму дош бошад 30 сомон майдатарай 30 сомона ям 3 дона дора. мана ана ино боша бо калонай размерош 65 сомон сета дора шишаги хушрӯ. марамат биёен духтарако айпеш бо тамошо кунен хитон. касе доставка мехоҳад бо рақамашон аст ҳамроҳи хичон барои маълумоти бештар хичонда муроҷиат кунед ҳамроҳи хичон гап занед. баъд акция рафтестай ичи 5 сомон штеге алои вера ҳаст ку духтаро чӣ қадр қимат ая 17-18 сомон ай иҷада 5 сомон акция рафтестай 5 сомон кардагиян. марамад ина ирански оригиналош каседа дар корай метавонед аз и омада харидорӣ кунен. ира бинен ҳамаи чӣ доран иҷада. мана хӯрокошона мебинем. ина ино чи 60 сомона. и чи ай? аливки на баъд бо инаи салёни ҳаст аливки хулас ҳамаи чӣ доран. ина нархошон мондагӣ ҳаст бо метавонен. инаи моҳиётон чанд сумай? 35 сомон. мана ина хел ва яко доран 35 сомон. ҳамаш моли Эрон. анаи чанд сумай? инаи хушрӯ ва духтаракои ра бинен қа хушрӯ барои тӯҳфа бурдан беҳтарин 50 сомон. мана бо қа хушрӯ чая ва еш органайзериш фасона гоянда ира бо истифода мебарен 50 сомон тӯҳфа бурданен хитонда гирифтанен духтаро. ина шириниҳои Эрон 50 сомон ами як пачкаш. баъд иҷада бо чипсои Эрон аста ҳар хела печенью шоколаду ҳамаи чӣ доран. марамат биёен бо ай пеш тамошо кунен. ай чанд сум сар меша? ай 15 сомон чипсои Эрон сар мешавад то 20 сомона. боварӣ дорум маззаву лаззат чам нотакрорай. ана калонош ҳастай 20 сомон. дидед? айнаи семчикотон чи?
семечка? نه یه سمچکه نیست آپا جان. ایچه این خیلی دونگیو هست. тамошобинон ин кардамон буда и беҳад фоида овора ба ҳам барои желудка дард ҳама чида ҳам чой карда мехӯранд ҳама мехе мешида ки истеъмол кунен. ин нархиш чанд сомай ба кардамона я пачкачаш 30 сомона я и беҳад лечебни зурай касоне ки гирифтаган хучон медонанд. ба як чи дига духтарако ки ҳамҷа чӣ маҳсулоте доранд ё ҳамаш шумо метонанд ки ира тестировать кунен ҳамаша мехӯрен мебинен дегустация дора. хулас биёен бо айпеш бинед нигоҳ кунен ҳама намуд специё ҳаст. ина ҳама намуд спеси каседа дар корай специёи эрон марҳамат нархошон ҳаст 20 сум 10 сум 25 сум хулас бо чизе ки ина имбиру дигару дигар ҳама чи ҳаст. диден ичи апа ҷон чи перец ина нигоҳ кунен духтарако чизе ки дар корай специёи эрон марҳамат бисёр руш фоида оваранд бисёрш не қариб ҳамаш фоида оваранд марҳамат исёдона не апа ҷон исёдона аст ира барои харобшавӣ бисёр и барои харобшавӣ бидай духтарако медонам ки бисёриҳо мехоҳанд ягон маҳсулоте ёбанд ки хароб шаванд. ира чой када мехӯрӣ ой шумадаги дая бахлашкача мегирӣ апа ҷон баъд ё хеле типа ранги чӣ мешаванд ку калон мешаванд пӯзири горе калонтарак мешавад ҳар саҳарию ҳар шам истифода мекунем. ина диден духтарако нархшам гарон нестай беҳад нархшам хубай марҳамат метавонен ина заказ кунен ё ки биёен хитон айпеш бинен ҳама чӣ доранд. диден специёи чихе зур доранд ана ин вая бинен мавизая ина мавизоям ҳаст мавизои эрон мана иҷара бинен зираву дигару дигар чӣ намуд спеси дар корай аз ин нуқтаи савдо шумо ба осонӣ пайдо карда метонен. баъдан ай гулоба таъриф кардан беҳад фоидаовар будай гулобам ҳастай ҳар намуд напиткоям ҳастай ирански биёен бо айпеш як маротиба хитон бинен соку гулобу ҳама чӣ ина донагиву ҳама чӣ ҳаст охи духтарако нигоҳ кунен чихе интихоб бисёрай ина чойои эронӣ мана ҳамаш фоидаоваранд духтарако ина барои асаб барои камхунӣ ҳама намуд чойоям ҳастай тамошобино марҳамат биёен баъд ина ира мехоҳам шумо данишонитим пастила иранги чӣ гӯям ира сухафрукти лавошаки эронӣ ном доштай ай сева қоқ мекунӣ канам хеле чанд сомай 5 сом дуташ 5 сом нигоҳ кунен бо ҳамаи ҳамино лечебниям бовар мекунен чизе ки доранд лечебния ина ё чанд соман инам дуташ 5 сомон будай марҳамат ира бинене хушчан намучон аҷоиботай боварӣ дорам маззашам ҳам хеле хушрӯбай айна ино чиянд қандакан мана нигоҳ кунен надиден қандакои хушрӯ ино бе ягон химия бе ягон чиянд духтарако марҳамат метонен биёен и туршакая и чанд сомай 5 сомон ина турши обаки туруш беҳад хушрӯ бо оби эрон ина иче пастилая ина нигоҳ кунен ям 5 сомон инам 5 сомон нархошо нархҳои хубай бинен дастрасай иноям ҳам хел вая ина қандаку пандаке ки мегирем хитои хидмон иҷада эрониш бе химия бе ҳичи ҳамаш фоидаовар марҳамат биёен айпеш бо бинен тамошобино баъд алифкошон зурай арзонай дасти аввалай духтарако ҳам чорни дора ҳам намудоша дорада чӣ намуде дар корайтона аз ин нуқтаи савдо меёбен. инчунин ҳавло доранд ҳавлоҳои эронӣ мана нигоҳ кунен ду намудчая мана аз ин ҳастай баъд аз ин и чанд сомай пачкачаш 30 сомонам хеле пачкаш 30 сомонай ҳавлои эронӣ марҳамат биёен тамошобино айпеш бо хитон тамошо кунен хоҳем хай бо ҳамроҳи хичон гап занен доставка дошта бошанд шумо доставка мекунанд. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошед.